ассалому алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хосият Шаронский, мастери ширкати Атоми. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо медонед, дар ширкати Атоми кор кардан на танҳо маблағ ба даст овардан, инчунин истироҳат карданам ҳаст. нигоҳ кунем, мо таи 1.5 сол 2 сол шуд дар ҳамин ширкат фаъолият мекунем ва инак вақте ки звания мастери ширкати Атомиро гирифтем, ғайри тӯҳфаҳо боз моро сафар ба Корея интизор буд ва инак мо дар Корея қарор дорем. Дӯстони азизам, аз тамоми қалб таманно мекунем ки касоне ки ҳамроҳи мо дар командаи мо кор мекунанд, анавин зиндаҳои Атомиро муваффақ шаванд. чӣ хеле ки медонем, ту Шаронский роза ҳар сол мешавад ва ҳар нафар метавонад ки ҳамроҳи шавҳараш, фарзандаш омада иштирок кунад. ҳамаш аз ҳисоби ширкати Атомия. шумо метавонед ки 10 рӯз истироҳат кунед, тамошо кунед. ана ман шумода мехоҳам ки тезтар ба ҳамин қуллаҳо бирасем. ва дӯстони азизи ман, таи 2-3 рӯзи охир мо дорем программаи махсус ки ман шумода ба навор гирифта мепардом. метавонед дар телеграм тамошо кунед. ва чӣ гуфтанем, касоне ки то ҳол фикр кардесте ки дар ширкати Атоми фаъолият кунам ё ки не, марҳамат, рақамҳои рӯи экран нависе, шумо дар оиди кор пурра мефаҳмонанд.